Ростӣ, ҳар гаҳе ки ҳаминҳоро мебинам, як мисраҳое ба ёду мерасад, ки бисёр зебо гуфта: ҳам падар, ҳам модари мо пул шуд, ҳам бародар, хоҳари мо пул шуд, меҳри одамҳо зи одам дур шуд, одами бепул ба чашм бенур шуд. Пул ки дорӣ, чун туро ҳурмат кунанд, вар надорӣ, ҳар куҷо туҳмат кунанд. Пул чӣ ширин будааст, ки доимо аз пасаш бедориву ғурбат кунанд. Эй Худоё, бандагонро ақл деҳ, вақти рафтан як кафанро нақд деҳ, чунки донанд, дӯсти ҷонӣ пул нест, дӯсти ҷониро ба мо дар асл деҳ. Охир пули дунё дастгират нест. Рӯзи моҷаро ин молу мулкат аз сарат монад, дилеро пос дор.